Цены помидоров, короче, 8 сомон, болгарский тоже 8 сомон. Чек. Лук 3 сомон, картошка 6 сомон. Морковь 6 сомон. Вот те коробки, короче, по 5 сомон, эти 3 штук 10 сомон. Короче, абрикосы 3 килограмм 10 сомон. Вот бананы штук 5 сомон. Фисташки 160 сомон. Вот, 110 сомон. Короче, миндаль 110 сомон.